ҳангоми ҳалкунӣ намак ва кислотаҳо дар об молекулаи онҳо диссоциатсия шуда ба ионҳо таҷзия мешаванд. ба ғайр аз молекулаҳои нейтрал боз дар об зарраҳои мусбат ва манфӣ ионҳо пайдо мешаванд. бинобар ин агар дар ин маҳлул ки электролит номида мешавад электродро ҷой диҳем ва электродҳоро ба манбаи шиддат пайваст намоем, он гоҳ аз электролит ҷараёни электрӣ ҷорӣ мешавад. мо гуфтаҳои болоро чунин намоиш медиҳем: дар стакони бо оби соф ду электрод ҷойгир карда шудааст ки ба манбаи шиддат пайваст мебошанд. ба ин манбаъ пайдарпай чароғи электрӣ пайваст карда шудааст. занҷири манбаъро пайваст мекунем. новобаста аз он ки ҳозир электродҳо ҷараёни электрӣ доранд, чароғи электрӣ дар намегирад. гап дар сари он аст ки ҳозир дар об барандагон паҳнкунандаи заряд вуҷуд надоранд. кӯшиш мекунем ки дар об қандро ҳал намоем. дар стакони обдор қандро андохта бо найчаи шишагии онро омехта мекунем. новобаста аз он ки қанд пурра дар об ҳал шуд, чароғи электрӣ мисли пештара дар намегирад. ҳангоми ҳалшавии қанд дар об ягон ион пайдо намешавад. чӣ ҳодиса рӯй медиҳад агар дар об намаки ошро ҳал кунем? ба стакони обдор намакро меандозем ва боз онро камтар омехта мекунем. мебинем ки мӯяки чароғак камтар равшан шуд. ҷараёни электрӣ ҷорӣ шуд. кӯшиш мекунем ки намакро дар об ҳал намоем. мебинем ки равшании чароғаки электрӣ зиёд шуд. ҳангоми ҳалшавии намак дар об иони мусбат зарарноки натрий ва иони манфӣ зарарноки хлор пайдо мешавад ки ноқилияти маҳлулро таъмин намуданд.